Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудаистен, шумоram хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани булучкаҳои бо лаззати воздушния пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунен. Маҳсулот барои хамирӯш бошад 500 грамм шир, 50 грамм сливични масла, 150 грамм шакар, 10 грамм дрожж, 1 дона тухм дар кор, каме намак дар кораю баъд то сахтак шудани ҳамаи зуволаи булучкамон бошад ор дар корай. Марҳамат тамошо кунед. Инам хе дар косамон аввал ширра мерезем. Шир духтароне ки ҷӯшак бошада, шир ҷӯшак бошад агар ҳамо қадар воздушни хушрӯ мебиёяд булучкаҳотон, дила баста намебиёяд. Аввал ширра меандозем, сливични масла, камтар намак, дрожж, тухм ҳамаша меандозему ба орд андохта мешӯремша. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, ин қадар дастгирӣ мекунен, бовар кунен, ин қадар комментариҳои беҳтарин менависен. ҳам хе хурсанд мешавам ки ҳаматонро дӯст медорам, подписчикони беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷонои ман. Аллоҳ нигаҳбони шумо боша, оилатона, фарзандотона ҳама вақт нигаҳбон боша. Куҷое ки бошед соҳу саломат бошед, апаҷону хоҳарҷонои ман. ҳазор раҳмат ки канали мада комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеом лайк мемонед. Якҷаҳон ташаккур. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунанд, апаҷону хоҳарҷоно, дуромаден тамошо карден видеои мара, подписатсия кунен. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешавам. Влогои нав интизор шавен. Беҳтарин влого бо баҳри шумо пешкаш мекунам. Инам хе зуволаи булучкара инам хе шӯрен духтаро, на сахти бад шӯрен, на сустаки бад шӯрен да. Ай ҳамин ноное ки мекунем, ай ҳамо ҳама как сусттар боша, бо хушрӯ мебиёяд. Ба булучкара чанд қай ки мушт карден, ҳамин қадар булучкаи шумо воздушни дам мебиёяд да. Баъди ин хе мушт кардан ба камакак роғани алейна меандозему, бо ками дигар мушт мекунемша. Инам хе зуволаи булучка, ҳами тестаи булучкамон тайёр мешад да. Инам хе бинен, баъди мушт карданам дар карсонча ягон гар хамир намонда. Инам хе камакаки дигар роған андохта бо мушт кардагиём. Дар канали ман хай бисёри баъд булучка ҳастай, бо барои шумо хай навор кардагиём. Ҳами кӯдако булучка дӯст доранд да, ба ҳамин хотир бо хай барои шумо навор кардагиём. ҳозир боша закасон бисёрай, камакак ҳамин вақте ки бекор шавам, бовар кунед барои шумо бо ягон чиyak навор мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин апаҷонмон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атомӣ беҳтарин корай. Дар ҷои айзванитон намеғалтен. Бор гирифта хона ба хона намегарден. Дар як сол як маротиба 200 сомда харид мекунен. Ин апаҷонмон дар таи дастшон беҳтарин духтаро кор кардастиянд. Мегӯянд ки кадоме ки биёя регистратсия кунам, агар 500 рубл дар карташ ҳамчун падарка мепартом духтаро. Ина марҳамат кунен, кори беҳтаринае. Анами маҳсулотош боша, маҳсулотҳои беҳтаринае. Ай ҳами хемахемаш ман худам гирифта истифода бурдаистам барои жулудкам. Беҳтаринае, бовар кунен, ягон чизе мехӯрдум, баъди хӯрдан чӣ қадар дард мекард. Ай рӯзе ки ҳамина хӯрдаистам, аввалиш Аллоҳи покаю, баъд саломатим нақс шудагиае. Шавару мегӯянд бо як коробкаи дигар заказ кунем, мақсад саломатита хеле беҳтар кардагиае. Бо ҳастай кремҳое ки баъди таваллуд кардан доғ мемона, анам доғоя меравонад духтаро. Кадоме ки кор кардан мехоҳад, марҳамат кунен, ҳам харид мекунен, шумода бал ҷамъ меша, балҳои шуморо ба ойлик мебарад. Ина мерен магазин харид мекунен, маҳсулота истифода мебарен, тамом меша. Иҷодаи хене. Барои зебогитон ягон маҳсулот харид мекунен, барои хонатон маҳсулот харид мекунен, бал ҷамъ меша. Балҳои шумоя ойликҳои баланда мебарад. Хиёл мекунам ҳамаи занҳо мехоҳанд ки дар ҳамин зиндагӣ саҳми худшон нагузоранд. Ба ҳамин хотир апаҷону хоҳарҷоное ки мехоҳен кор кунен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен ба ҳамин апаҷонмон. баъди видео точно мара косметологҳо бад мебинанд, барое ки ман ёфтам шумо да чизере ки дига ба пеши косметологҳоро намере. Шумо да маҳфулае ки дар шароити хона чистка литса кунен, ё рувотон айдоғои баъд ай таваллудтон тоза шава. Ихе ки боша, пас гӯшка. Анаира меган набор ивнинг кияр. И ай 4 этап иборатае ки дар шароити хона ту метавонӣ хита чистка литса кунӣ, ё айдоғое ки баъд ай таваллуд дар рӯи ту мондагиае оста оста несчида гум шава. Этапи якум барои рура ай макияжро тоза карда и одновременно увлажняюшо мекунад. Этапи дуюмаш боша пенкае ки ҳар як кас пенкара истифода бурда метавонад. Этапи сеюмаш боша пилингеле ки барои ҳуҷайраҳои мардаи рура тоза кардане. Этапи чорумаш боша барои ҳуҷайраҳои басташудае ки дар рӯе барои ваё истифода мешава. Агар ки ин видео маъқул чид ва хости ки нарша бидони оз так дар комментария калимаи нарха бинавис. духтаро, кадомитон ки хоҳишманден, дар рӯи нависен, кор кунен. Кори беҳтаринае. хариди маҷбурӣ надора. Дар хона нишаста ҳам фарзандотона тарбия метиҳену
ҳар мақсад кор мекунен, шуморам соҳиби пулҳои нағз мешавен. Марҳамат кунен, апаҷонмон бовар кунен беҳтарина. Ҳар ҳамин ҳафта, ҳар моҳ бовар кунен реклама мегиранд, мегӯянд результатҳои нағз метиҳа. Духтарако хушрӯд дай дастам кор кардестиян. Шуморо метонен ранги дигар занҳо. Иҷа чӣ хале ки мебинен, блучкае ки ман кардагӣ будум, инам хе расидак мегирум, рост мекунам ша. Якта зволаи калон гирифтагиуму, дигарош бошад майда-майда гирифтагиум. Ду намуд блучка кардагиум да иҷада. Як намудша бошад блучкаи синабон бори печондагиам шаю, дуюм намудаша бошад ҳамашам хе кулула-кулула печондагиум. Иҷа боша як-ду саволда ҷавоб метиҳем духтаро. Хоҳарҷоне ки савол додагиянд ки майонеза тухми хом кати кардагие мумкина хӯрданош. Хоҳарҷони ман, ҳамин майонез худаш ай ҳамин тухми хом тайёр мешада. Меша ки ҳамин тухма ҷӯшонда майонез тайёр кунӣ, ай ваям меша. Не ки хиёл мекунам иш ғафси бамазза мебиёда. Якта савол бисёри баъд ба ҳамин комментария нависта шудак. Ба миксер майонез тайёр карда мешава навистагиен. Ҳо апаҷону хоҳарҷоно тайёр карда мешава. Не ки чӣ хеле ки ҳамин ручной блендер қати тайёр мекунӣ, сахт такак мешава майонез. Охир намешавада. Ҳамин майонезам да ҳамин магазино ду намуда. Як намудаш ғафси хушрӯа, як намудаш бошад тунукакай. А вақте ки миксер қати тайёр мекунӣ, ҳам хеле тунукак мешада. Вақте ки агар ручной блендер қати тайёр кунӣ, ғафси хушрӯ. Ранги ҳамин майонезои московский провансал ғафси хушрӯ мешавад. Якта хоҳарҷони дига гуфтагиянд ки вақте ки свет мемура, ҳамае ки ҳамун маҳсулотое ки дар морозилник мондагиен об намешава ба. Не хоҳарҷони ман, морозилники ман холодильникум калон ки ҳасте, морозилникум дурнаш пурри барфайда, ях кунонда хушрӯ карда мондагиае. То бега хушрӯ меиста. Хай бегониҳо боз свет мебиёяд, 3-4 соат, 2 соат мебиёяд, ях мекуна. Вабше ягон мевае ки дар холодильник мондагием об намешава. Иҷа чӣ хеле ки мебинен, ҳамин зволачакҳое ки блучкае тайёр кардагӣ будум, мондум ним соат дам гирифтак. Баъди дам гирифтан ина бинед чӣ хел хушрӯ дам дамак шудагиае. Баъд мегирем як дона тухма шикаста дар болои ҳамаш тухм кардагиум. Баъд дар дараҷаи 200 градус мепазем мегирем. На баланди баланд монену, на пасти паст монен. Ҳамин 200 да монен, 200 градусда чӣ қадар блучкаҳои хушрӯ мебиёяда. Иҷа ман болошона баъди пухтан зугушони молоко кардагӣ ки ҳастам, қати кокос дар болош ки кардагиум, барои ҳамин кунҷита ягон чӣ намондум. Шумо агар махлул бошадтона дар ҳамин болоҳакҳои блучка кунҷит резен. Ё ки ман бори баъди пухтан болошта зугушони молоко, қати кокос резен. Чӣ қадар бамазза. Худшон бинен ина духтаро ҳам хе воздушни мулоимак омадагие ки аз ҷои бод мулоим омадагӣ буд. Ҳам мулоим омадагие, ҳам воздушни омадагие. Ина вақте ки бинен результатша нишон метиҳум, меҷиқумша, бо дам мекунада. Хай маълумае да ҳамин блучкае ки хушрӯ омадагие, ҳамин сурат дар видеода маълумае ки хушрӯе. Иҷа аку як намуд блучка ман пухта гирифтум. Хай ина результатш кати. Дуюм намуд бошад, якта зволае ки калон гирифта як пара мондагӣ будум. Ваям хай тунук кардагиум, ҳаминҷа нишон додагиум. Тунук кардагиум, ранги ҳамин зволаи самбуса бори тунук кардагиуму, сливични масла шакидагиуму, айболош бошад корица кофтум, магазиномонда корица набуда, ба ҷои корица мак рехтагиум. Мак мерезем, айболои мак шакар рехтагиуму, баъд иқа чормағз, ҳама ҷояшта чормағз рехтум. Ба ранги ҳамин зволаи самбуса тоб метиҳем да ваям. Хушрӯ тоб дода мегирем шаи, мебурем, мемонем. Ваям 10-15 минут дам мегира. Ваям ҳам хе тухм шакида дар духовка пухта гирифтагиум. Ҳаминҷа хай нишон додагиум апаҷону хоҳарҷоно.
иҷа чӣ хеле ки мебинен ҳарду намуди булучкаҳои ман кадагӣ пухтан хай инам хел результатош гатӣ нишон додагиём. Бинен беҳтарин булучкаҳо омадагиай. Чӣ қадар мулоимам омадагиам ба. Инамҷа шикаста нишон додагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман, навора тамошо кунен, чун ҳар вақта дастгириҳои худто накунен, дар видео лайк монен. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Ина булучкае бинен шикаста результатшам нишон додагим апаҷону хоҳарҷоно. Булучка гарма, какай бинен вақти шикастан ҳавлш мебирояд. Неки чӣ қадар булучкаҳои беҳтарин омадагиай. Ай ҳамин ритсепт кунен, иншоалло пушаймон намешавем. Хай булучкаҳое ки ба таърифа ҳастанд барои шумо навор кардагиём да. Манам кӯшиш мекунам ки занҳои мусулмони худмон ҳунарҳоро омӯзану барои фарзандакашон ба мазза пазанд хӯранда. Иҷа буша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Аллоҳ нигаҳбони мо шумо.